муҷдани шинохтаи тоҷик Асрор Воидов дар мусобиқаи RCC Boxing Promotion ки дар шаҳри Екатеринбурги Федератсияи Россия баргузор шуд, муҳорибаи навбатии касбии худро бар муқобили намояндаи Қазоқистон Элҷан Залилов дойр намуд. Варзишгари қазоқистонӣ 11 муҳориба гузаронидааст ки аз ин рақобатҳо 5 тоашро бо нокаути ҳарифон анҷом додааст. Аммо ин маротиба ба зуру бозуи варзишгари тоҷик тоб оварда натавонист. муҷзани мо аз оғоз то анҷоми муҳориба бартарӣ зиёд нишон дод ва баъд аз сипарӣ шудани 6 раунди муқаррар шуда бар Элҷан Залилов дастболо шуда ғалабаи ҳафтуми худро дар бокси касбӣ истиқбол гирифт. В этом бою победу единогласным решением судей одержал Асрор Вахидов. Assalomu alaykum va hammaga hamvatanon va hamma hamshoriyamiz foyda va hamma shuma rahmati kalom baroy dastgiri baroy hammajonibak va kamatun dastgirotin hazor rahmat va klubi خودم که حوض شریف نامدارد و klubi خودم و رئیس این کلوب سپانسر این کلوب صاحب محمد زاهد و دیرکتور سنتور زنبر که عبدالمامین حلیمی حسن با آنها تشکر خود را میرسونم و میگویم که آنها مرا همگانبه دستگیر می‌نمایند و همیشه در دستگیری من هستند. و همه شما هزار رحمت. خیر گاوریل نشمی در نسل تاجیکستان بکش. муҷзани шинохтаи тоҷик Муҳаммад Хуҷа Ёқубов дар мусобиқаи RCC Boxing Promotion ки дар шаҳри Екатеринбурги Федератсияи Россия баргузор гардид, ширкат намуд. Муҳаммад Хуҷа 24 сол дошта қаҳрамони феълии WBC International ба ҳисоб меравад. ҳарифаш собиқ қаҳрамони ҷаҳон дар WBC варзишгари кишвари Мексика Томас Рохас буд. рақобати мазкур 12 раунд идома ёфт. ҳарчанд муҷзани тоҷик ҳам аз ҷиҳати сину сол ва ҳам аз ҷиҳати таҷриба аз рақибаш тафовути зиёд дошт, вале маҳорати баланд нишон дода нагузошт то рақибаш ба пеш барояд. ниҳоятан Ёқубов бо қарори доварон бо ҳисоби 118 бар 110, 119 бар 110 ва 117 бар 111 дастболо шуд. ҳамин тавр Муҳаммад Хуҷа Ёқубов маротибаи 4 камарбанди WBC International-ро ҳифз карда, дар 16-умин набарди хеш шикастнопазир боқӣ монд.